ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ 01, мардуме ки ба хотири харид кардани мошинои арзон тамошо мекунед. числа 31 октябри соли 2025 сол навори мошинои фурӯшӣ 12 дона мошин пешкаштон мешавад. Тамошо кунед, сабр карда. Нарханаво бениҳоят арзон бача азиз. рӯзи саиди ҷама муборак боди ҳамаи шумо бача азиз. баъдан барои қабули реклама хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартираҳай, техникаи, аппарати компания чизе ки боша дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай Toyota Mark Zio дорем, Daewoo Nexi дорем, Opel Hatchback дорем, Opel Caravan дорем, Astra G Caravan, Astra G Hatchback, Mercedes ҳастай, BMW ҳастай, Toyota Camry 1 ҳастай. хулоса навори беҳтарин бариш мошид. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. навора шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед онҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин Toyota Mark Zio ки рӯйимон карданд. Toyota Mark Zio қадр қомата бинен, мордои фасонқати номеро транзит навоздихай. хоб Toyota Mark Zio солиш 2011 мошин дар ноҳияи восеҳай. 88 000 мега. савдои серьёзин дора. фақат аз зуми канали Сауду ТВ занг зарен, худо хоҳад савдои соз мекунанд. бензини холӣ, пробег 156365 км. объёмаш 2.4 коробкаш автоматика. бензини холӣ. ассалому алайкум мардуме ки мошинхар ҳастен, мега мошин тоза ҳай. ҳуҷҷатҳои солона дора. савдо дар болои капот. мошин дар ноҳияи восе. Toyota Mark Zio состоянии беҳтарин қатъи. одамои серьёзни аз зуми канали мо занг занен. балонош зур, қадавои беҳтарин, ҳолати находуи зурда қарор дорад. хулоса мошинои мане ки маркаҳои зуршай занг зад пирсенша. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай ки солиш 96 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Nexi объёмаш 1.6, сӯзишвориш бензин газ, ноҳияи Қумсангир адрес, ҳуҷҷатҳо будшидагӣ, нарх 16 000, коробка механика, ҳолати хуби техникида қарор дорад. 16 000 сум нархаш, боз каму беш муомилаи соз мекунанд. дар WhatsApp-шон аз зуми канали мо занг бизанем бача азиз. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кана фуромӯш накунен бачаҳо. аз куҷо кадом маркаи мошин дар кортунай дар таги комментария ҳами видео нависонда монен. худо хоҳад мо ҳаракат карда аз рӯи комментарияҳое ки мекунен навор бикунем. чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp баъдан муроҷиат бикунем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Vectra A дӯстон. Vectra A солош 95 ай. камтар қимат ҳам бошад, неки мошини тоза ҳай. гӯш кунен оиди мошин чӣ мегем мо. солиш 95, мошин дар Душанбе 32 500 сум нарх. бензин плюс газ, объёмаш 1.6, коробкаш механика, состоянии соз. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мошин вагон гирифтагӣ, аз вагон як даст, як одам. чашко заводской беварид, утилизатсия дорад. салон сиёҳ тозаҳак, краска нав, шишабаринай, полировка кардагӣ, 4 та балон нав, магнитофон системаш қоидавӣ, худшам хеле қадр қоматаш фасонакай. Vectra A солиш 95, 32 500 сум. кадомитон мехарен?
занг занен, аз думи канали мо салом бигем. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Ҳар як наворое ки ҳар роза мегзорем палавинаш маркаи Opel ҳай бачаҳо. Ира худтон медонен, ҳар як видеода мегем. Opel FK дар кузови караван. Солаш 97. 28,500 дар Душанбе қарор дора. Бензини газ, объемаш 1.6 коробка механика. Болоша бинен, хуб болои мошин мисол аслан каравано барои боранда. Барои чӣ бигӯм ака боркашӣ удобнияй боз шароитша муҳайё карда дар болош. Ягон пахтабор мекунен, ягон тахтабор мекунен, чизе ки мисол корбори ами устогида боз зури бадай. Мошин ҳолати хуб да қарор дора, ягон камбуд надора. Мотор, коробка ходовой гарантияш қатъӣ мегӯяд. 4 баллони 80%. ҳуҷҷат утилизатсия дора. 28.5 дар Душанбе занг занем бачаҳо. Мегзарем ба панҷумин астраҷии фурӯшӣ. Анаи астраҷиро мегиренда баъд ай пишти зиндагӣ мешен. Opel астраҷӣ солаш 2000 дар шаҳри Бохтар, Рӯғантепа 57000 астраҷи сидани 2000 сол. Дӯстон азиз, бензини холӣ 1.6 механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Утилизатсия дора ва 8 моҳа ҳуҷҷат дора. Моторш, коробкаш ягон камбуд надора. 3 та баллонаш 90, 1 та 60%. Мошин краска талаб нестай. Кадомитон серьёзни харидорен, занг бизанен. Рақамҳои WhatsApp-шон ахираш 66 90 аз думи канали мо дӯстон муроҷиат карда метавонед. Мошино чӣ хеле дӯстон? Нарх наво арзонай, қиматай. Баъдан лайкҳоро гузорен, чандум лайка гузоштен. Таги коммент, ҳамин комментҳои шумо худо хоҳад важне барои мо бачаҳо азиз. Мегзарем ба шашумин Toyota Camry. Camry Toyota Camry 2004 выпуск. Дар Исфара қарор дора, 50 ташмега. Бензини газай, 2.4 автоматай, газ дора, мақсад ки бо камрасход мешад. Чем бензини мисол 10.5 сума мисол мерезен, авида мо 5 сума газ брезен. Агар газ евро 4 боша, хай хуб мешаву. Мошин ҳолати хуби техникӣ, техосмотр то январа ҳастай. Номероша 24 номерои мошин падарка мега. 50 та нархаш. Серьёзни харидоро рақамошон ахираш 8008 занг зане бачаҳо азиз. баъдан кадомитон мошин рӯй мекунен, хона, замин, квартира, чизе ки рӯй мекунен, дӯстони азиз аму ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунен ёки суратҳои тоза ҳамаи қисмҳои аму чизе рӯй мекунен, ҳамаи қисмоша равон кунен ки ами харидоро ҳам хушрӯтар тамошо кунанд. Мегзарем ба ҳафтумин мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class. ин ами Mercedes савдо мешавад. 2001 солай. дар Душанбе қарор дорад. 45000 мега. C-Class-ои 2001 выпуск. Бензини холӣ, объемаш 1.8 автоматай. Компрессор мегӯем ку S180. Срочна фурӯшӣ. Россия мерам, сум дар кораи, ҳуҷҷатҳо 11 моҳа ҳастай. Коробка 100, мотор 100%, ходовой 100%. хуб, внешка 85%. Маълумоти бештар бо телефон. WhatsApp ахираш 19 занг занем бачаҳо. наворое ки мегзорем, лайкотон бениҳоят кам дӯстон. ҳарчанд ки дар Русия YouTube соз кор накуна ҳам, леки фикр мекунем ки лайк монда мешавад дӯстон. ҳаракат карда лайкотона гузорен. сабаби болоравии наворои мо ҳами як дона лайкҳои бепули шумо ҳай дӯстон азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. 2107 солаш 2010. просто солои наваш 2107. 20000 мега дӯстон. хиткадем 20000 сум. Бензини холӣ. як ҳафти механика. мошин нахаду утилизатсия дора. ҳуҷҷатҳои солона буд шидагиай алишам мешава. вариантҳои алишии худтона пешниҳод кунен. краскаша бинен. анаи краскаҳо дӯстон ходовоянд. баъд темболи мошин солои 87, 88, 90, 95 нестай. плюс 2010 нигоҳ кунед чӣ хел мошинчаи нав. нолавхаро ҳамҷа бошен.
20000 камтар қимат ҳам бошад, зато мошини тоза мегирен дӯстон. Занг занен, пирсен хутон далчи. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. BMW тройка, BMW 3 series, солҳои 99 дӯстон. ин BMW дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Бензини холиай, объёмаш чанда 1.8, коробкаи механика, 57000 мега BMW сера. BMW харо ҳамҷа бошед, марамат занг занен. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. танировкаш ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, хулоса ҳама ҷош созай, салон кожа, хуб қадду қомати фасон қатъӣ. 57000 кам беш савдо дора. серьёзни харидоро дар WhatsApp-шон дӯстон занг занен. 99 сол BMW 3. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ дӯстон. Зефира. ҳамин Зефирам талаботаш бисёрай, навор кардем бачако. Opel Zefira солаш 2000 сол, мошин дар шаҳри Хуҷанд. 59000 мега ҳамин Зефирара. кадомитон любители Зефира бошен, занг занен. Бензин плюс газ, объёмаш 1.8, коробка механика. состояние соз хати, балонош средний, хуб объёмаш 1.8 Экотек 1.8-16. ягон кораш нестай, ҳуҷҷатош ҳастай, кузов царапина надора. савдо пеши мошин ба мошин дар шаҳри Хуҷандам ба қарор дора. 59000 сум нархаш. кадомитон любители Зефира ҳастен, мисол барои мусофирбарӣ бениҳоят чӣ меган удобни такси мезанен, бо беҳтарин айда. хулоса масъалаи кашиши бо зури баъд 1.8-16 клапана хеле мотору мақсад ба қуввата, ҳарчанд ки ремонтошон проблема боша. агар мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад ки солаш 97. мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дора. 33000 сум нархаш. бензин плюс газ, объёмаш 1.6, коробкаш механика. фақат мега ами караванхарои серьёзни бошен. агар занг занен, беҳуда занг назанен, харидори аниқ боша, муомила дар ахири нархшай. краска талаб бисёр арзон намешавад. мотор инжектор Astra-G задагиай, коробка садай. хечбек сидан боша, агар алиши вариант дора, ҳай вариантои худтонро дӯстон пешниҳод кунед. каравани простой, солҳои 97. занг занен аз номи канали Саудо ТВ. салом расонем бачаҳо азиз. 33000 дӯстони хеле мисол нархо фикр мекунем ки ба хеле мотор ёфтанаш камтар айда дӯстон. тем боле газ плюс бензин қатъӣ. ки газ бо арзонтарака бачаҳо азиз. мегзарем ба 12-умин Astra-G фурӯшӣ. Opel Astra-G ҳастад ки дар кузови караван, номеро транзит, солаш 99. мошин дар Душанбе 55000 мега. Astra-G каравани 55000. бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб аст. срочна фурӯшӣ, объёмаш 1.6. бензини холӣ, кам кор дора мошин мега. 55000 сум. ин ҳамин ҳолат. номерако транзит занг за далши маълумотша дӯстон бигирен. хуб баъдан дӯстон дар видео лайк монен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. кадом маркаи мошино дар кори шумода дар ҳамон таги комментария видео нависонда бонед. навор тамом шид. баъдан барои қабули реклама чизе ки дар шумо боша, агар хона, замин, мошин, квартира, дар WhatsApp рӯӣ кунед, реклама карда фурӯшда мегзорем. силкаи телеграм канал дар ҳамон таги комментария мондагиай. дар омада тамошо кунед. дар ин ҷаҳан мошинҳои арзон хонаҳо монда мешаванд.